салом алейкум бародарои азиз ва ҳамон касоне ки айни ҳол дарсҳои мана тамошо карда истодаед. Ман дар ин дарс мехоҳам барои шумо ёд диҳам ки чӣ гуна документи Word-а парол мегузорем. Яъне ки шумо ягон ҳуҷҷати шахсӣ дореду намехоҳед ба ҷуз худатон дигарро хонанд, ҳамона парол мемонем, танҳо барои худатон дастрас мебошад. Барои хотири мекушоем Word-а ё Word-а мекушоед ё дилхоҳ ҳуҷҷате ки аллакай сохта шудагӣ ҳастед дар Word. Мана хуб дар дохили ҳуҷҷатон информатсияи дар коритона менависем. Хай дохил мекунем. Ама мисол менависам ки ин ҳамаи ҳуҷҷата ки парол мегузорем. Мана барои хотири парол гузоштан медроем файл сохранить. Якум бор сохранить карда бошад, сохранить. Агар файл аллакай сохранить карда шуда бошад, сохранить как пахш мекунед. Хуб, ҷоша интихоб мекунем. Мана ман рабочий стол мегирам. Вақте ки мани оина пайдо шуд, ба ин поинанда пункти сервисе як бор пахш мекунем. Общий параметр меброяд. Общий параметр медроем инҷанда худаш гуфтаги поле для открытия файла. Парол для открытия файла мебахшед. Мана мисол паролтон мемонад 1 2 3. Як бор дига парол мемонем. Дига парол агар як бор дига парол монем, ду бор разрешение мепурсад. Яъне ки ҳамин як парол ду бор задан дар кора. Я бо ок пахш мекунем, як бор дига мепурсад. Ҳамин пароле ки дар инҷа гузошта будем, ҳаве дар инҷа менависем 1 2 3. Окей. Ва сохранить мекунем. Мана файл аллакай сохранить шуд дар рабочий стол меброем, мебинем код мондагӣ ҳа ё не. Мана открыть мекунем, мебинем ки код дорад ё не. Мана чихелек дида истодаед, код дорад, яъне пурсида ки вы видите парол для открытия файла. Мана код менависем 1 2 3. Окей. Мана чихелек дидед кушода шуд. Агар кода хато нависем, кушода намешавад. Мана мисол мегирам ягон коди дигар. Окей. Мана указан неверный парол гуфта, парол хатоя гуфтада. Хуб, ҳамин кора ака и дар барои ҳуҷҷати Word буд. Ҳамин чӣ хеле кардам дар Excel-ам айна ҳамина ягон фарқият надорад. Метавонед документи Excel-тона, документи Word-тона, ҳуҷҷатҳои шахситона бо ҳамин роҳ парол гузоред. Хайр, то дарсҳои оянда.